салом тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ба фикри ман видеои давгаждан намешад баъзеҳо. Чанд кас нависанд ки чӯ видео намекунед, чӯ намепартоед видео, влог нест гуфта. Ҳамаи шумо уже медонитон ба фикри ман ҳамаи сабаби нооромиҳои сиёсӣ ки ютубам пулоша надодост. Зегам лайкадагӣ, монетизация куштагӣ. Хай баъзеҳо намефаҳмам, мегӯям ки а пушти пул шуда мекардааст, а пушти вай анакнун пул надодост, видео накардоса. Допустим, масалан, якта видеоя 2 рӯз 3 рӯз барои якта ролик кардан 2 рӯз 3 рӯз видео мегирем. Баъд вай 1-2 соат шита монтаж мекунед. Естественно вақтат мебаравад, вай агар ту ҳамон копейка бошадам тият, агар ту ҳавасманд мешӣ. Баъд мехоҳӣ ки бо ягон чизи интересни тар нишон диҳӣ. Агар ту пул натият, ту уже неинтересно, ту ҳамон любой чиза видео кардан мегирӣ мепартоӣ. Лучши фикри ман ба видео накунӣ назайна, агар интересат набошад. Мо ба чӣ навигарӣ толи ҳамиқа вақт ба? Вообще-то ҳичи навигарии калонам нест. Ҳамин як хел, ҳамон корхона. Хай вақт бурафтост, умр бурафтост, зиндагӣ бурафтост. Имсол отпуск нарафтим, барое ки додарам омад. Барои ҳамин мо отпускка нарафтим, чунки модарам гражданство гирифтосиян аз ман ва ман партофта рафтаям наметонам. Хай па состоянии ҳамон семейни состояниям рафта наметонистим. Ҳам корхона ҳамагӣ 21 рӯз вай дод, отпуск дод. Овозам камтар гирифтагӣ, грипп шудагӣ ман аҳамият начитон. Бо агар ҳаёт ба ягон чи интересни, агар сёмка мекардагӣ бошад, бе ҳамон монетизацияю, бе ҳамон пулои ютубам снимать мекардам, лекин ягон хел интересни не. Ҳар рӯз як намуд мепазӣ, мехӯрӣ, хо мери бо кор, ҳамин садик, хона, кор. Ягон чи интересни набуд. Масалан, тӯй шавад буд, ягон ҷо путешествие шавад буд, ҳатман снимать мекардам шумо ба. Это кому? Это цветочки. Кому? Мне собирала или себе? Мама. Ҳаматон Ясмина мепурситон. Мана Ясмин. Вау! Привет скажи. Пошли. Мо аз садик буромдим, хона рафтосим. Мана Муроҷон. Бачи калон шудаги пага ба сарда мактаба мерад. Да, Ясмин? Привет. Ты садик пока ходишь, да? Ты садик пока ходишь. А Мурат в школу. Мурат скоро в школу пойдет, да? А ты одна придешь потом в садик. Баҳор шавад ин мошкаю камароя ваяш талакада хӯрданаш як тараф, бо мана ин хел пух як тараф дарди сар мешад. Ҳама ҷо ҳама хел пух, нафас кашида намешад. худи барф бо ин ҳама ҷо сафед мегардад. Тирезе агар бе москитни сетка кушоӣ тамом. Ясмин, вставай! Бе москитни сетка кушоӣ хона пури пух мешад. Мана ина бентон чӣ хел ҳавонда гаштааст. Парда. Салом тамошобинон, хуш омадед ба канали мо. Имрӯз бо як видеои дигар рӯз ба намин батути калон где-то охири моҳи май эси ҳар рӯз дам мекунанд, бо ҳавоша мебуроранд. ҳамихе карда имрӯз мана кушода шуд, қариб июл ба кушода шуд. 2 маҳ, як моҳ изофа эси ҳамихел истодааст. Намедонам технически вай короша кадостим гуфтан. Ҳар рӯз бачаҳо ҳамҷа садикамо мана инҷа, мана ин пушти мана ин доманда ҳар рӯз гира мекунанд. ҳаминҷа равим гуфтам мебим, мекушоим. Касе мебиним, ана мекушоим, мана мекушоим, мегӯд намекушод. Дидим ки имрӯз кушодааст, омдим. Ним соаташ 250 рубл.
ҷудо ҳам калон будааст. Соне мана инҷанда лабиринтай. Инҷанда бо меха майдашай намерам гуфай ба Ясмин, бо мана инҷанда мехалакай. Ҳаво медодагӣ болова. Инҷа ҳамон якта ҷое ки мо ҳар сол чағ мезанем, дворец искусств. Инҷанда живая музика ҳар рӯз 2 соат 3 соат, фонтан, гул, газон, мана мештаги скамейкаҳо. Инҷа вай Green Park торговый центр. Дарунаш ба ҳама чиз ҳай, то KFC ю бургеру ҳама хел чизҳо. Инҷа плошадь, инҷа ҳама хел саҳна, инҷанда мошинчаҳои ҳама хел чизҳои платне ҳай. Ясмин ки Муроҷон даромад, дарунашам даже дидаям намешад. Куҷонда қават-қавати лабиринт гаштааст ба фикрам. Мана Муроҷон, мана инҷанда. Мана кабудпуштагӣ. Ясмин поинанда. Мана Ясмин. Ясмина лестница бромдос. Апшташ Муроҷон бромдос. Мана душ бромдос. Акоко Ясмина гуфтам ки Муроҷон ба нигар гуфтам. Муроҷона гуфтам ки Ясмин ба нигар, чунки бачаҳо ҳай баъзишам хулиганӣ мекунад, якдигараша тела метиҳад. Ҳозир мана мефурад агорка. Адуш биромад. Ана Муроҷон шиш, ёнаш ба Ясмин шиштаст. Муроҷон фуромад, ана Ясминам фуромад. Ясмин бо бромдос. Ой. Михаил. Это Мурат, кепка. Вода, фонтан. Фонтан. Мана фонтан, мана живая музыка. Ҳамам хелмда, гӯшкада. Имромад. Неки бечораҳова раҳмам омдоз ҳаме хел пашача намемонад. Ва я бор аҳамияти тонам ки пашачаҳо хӯрдоз якта вай чизеша инструментша мекшад якта тарафи гӯшаш ба мезанад. Дидидме?